оиди ҷарима бастани пранкеро ҷиноят карден ё ҳуқуқвайронкунӣ карден бо номи Шаҳриёр Давлатов. Як пранки сохтаи пешкаши мухлисош кард. Тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон кард. Ширкати дорувории Софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё риш ё нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Рақамҳо дар экран, доставка ба ҳама шаҳрҳо. Аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. аввалан ба номи худованди бахшоянда ва меҳрубон ва баъдан салом алейкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ҳабси маъмурӣ кардани яке аз сарояндаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва баъдан ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш карда буданд ҷавоб доданд. бародарони азиз, ҳозир ман як чиза ба шумо хотиррасон мекунам. мо якним моҳ пеш ё як моҳ пеш як навори пешкаши ҳамаи тамошобино гардонда будем оиди ҷарима бастани пранкеро, яъне ки тағйири иловаҳо дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дохил шудагӣ буд ва махсусан дар мавзӯи шахсое ки ба фаъолияти пранк машғуланд ва пранк мекунанд. мо ҳамун шахсиятҳоро огоҳ кардагӣ будем ки ба ҳар намуд хатогиҳо роҳ натиҳанд, то ки ҷаримабандӣ ё ки ҳабси маъмурӣ карда нашавем. ва дар уҷа баъзан нафарон нависанд ки та аз пеши худат ҳар гап мегӯ ё ки дигар чизҳоро қайд мекунӣ. чӣ хеле ки мо шумо дидесем, бародарони азиз, дер дар тӯли як ҳафта ягон сароянда ё ки ягон блогера ҷаримаи маъмурӣ кардесиянд ба хотири ба хатогӣ роҳ доданшон аз сабаби пранк карданшон. ва як чизи дигаре хотиррасон карданием ки надонистани қонун мову шуморо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ё аз ҷавобгарии ҳуқуқи маъмурӣ ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ озод намекунад. ба ҳамин хотир вақте ки шумо ҷиноят карден ё ҳуқуқвайронкунӣ карден, қонун ё давлат шуморо намега ки ту намедонисти кора карди ё ки ту бояд мепарсиди аввал. ба ҳамин хотир надонистани қонун ҳеҷ каса аз ҷавобгарӣ озод намекунад. ва мегзарем ба қисми фаҳмонидани анҳамун сарояндаи эстрадаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи Шаҳриёр Давлатов. Шаҳриёр Давлатов дар сомонаи ютуби худ дар саҳифаи аслии худаш як пранки сохтаи пешкаши мухлисош кард, яъне ки бо маслиҳати пешакӣ пранк кард ва дар пранк тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон кард. яъне тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон кардан дар қонун майдаавбошӣ ба ҳисоб меравад. майдаавбошӣ дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 460 омадагӣ. майдаавбошӣ ҳамира дар назар доранд ки мисол шумо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба тарафи ягон кас дағалона рафтор мекунед ё ягон каса ҳақорат мекунед ё ки доду вой мекунед, ана ҳамин дар майдаавбошӣ дохил мешавад. ва Шаҳриёр Давлатов дар анҳамун пранки худаш ба тарафи рафиқаш буд, касе буд дашномҳои безеб ба тарафи ҳамун гап мезанад ва суханҳои қабеҳ мегӯяд тарафи ҳамун дар навор. ба ҳамин хотир аз тарафи давлат бо моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии ҷумҳурии Тоҷикистон Шаҳриёр Давлатов ва ҳар шахсе ки дар ҳамун пранк шарикӣ дошт ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. мутобиқи ҳамин модда 10 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ карда шуданд. ва моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аввалан дора ҷаримаи маъмурӣ, яъне ки аз 7 нишондиҳанда то 10 нишондиҳандаро ҷарима таъин карда мешавад. як нишондиҳандаш баробар аст ба 58 сомон. вале дар ҳолатҳои истисноӣ, ҳолатҳое ки зарараш бисёртар ба ҷамъият мерасад, дар ин ҳолат муқаррар кардагии қонун ана ҳамин модда 10 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ. ва як чизи дигаре хотиррасон мекунем ки дар ҳолати ҳабси маъмурӣ гирифтан шаҳрванд доғи судӣ намегирад. ба ҳамин хотир ба ҳамаи блогеро, ба ҳамаи пранкеро муроҷиат карданем ки бародарони азиз, пеш аз ҳар як наворе ки мекунен ё пеш аз дар ҳар куҷое ки гап мезанен, аввал андеша кунен, баъд ҳамун рафтору гуфтортон накунен, чунки ана хеле ҷарима мекунандтон ё ки мақсад ҳабси маъмуритон мекунанд. ба ҳамин хотир коре кунен ки зарартон ба ҷамъият нарасад. мегзарем ба қисми ҷавоб додани саволҳое ки дар комментария пешкаш кардагӣ буданд.
Раҳимов нависад: родной, ҳамин суханои гуфтагид нашуд ай Тоҷикистон ба Русия ба паспорти вид на жительство ай кай омада метавонанд? Илтимос ҷавоб деҳед. Аз вақти дилхоҳ ҳар вақте ки шумо мехоҳед дар сафоратхонаи Федератсияи Россия дар шаҳри Душанбе муроҷиат мекунед. Ман як чиз дигар ҳозир ба ҳамаи шумо мефаҳмонам. Ҳар шахсе ки аз Тоҷикистон ба Россия рафтанияй ҷавоб ба ҳамаи ҳамун саволҳое ки пешкаш кардагиянд. Дар ҳолати сафар кардан ба Федератсияи Россия, мисол шумо вақте дар сафоратхона муроҷиат мекунед, сафоратхонаи Россияда ба шумо рақам метиҳанд, код метиҳанд ва шумо дар Telegram каналшон дар сайти Госуслуга.ру обуна мешавед. Дар ана ҳамун сайт вайҳо рақамҳоро мепартоянд. Яъне шахсое ки аризашон қабул мешава ву мегзара барои парвоз кардан ба ҳар як шахсияти аризадиҳанда рақам метиҳанд ва ҳамун рақамҳоро дар ҳамун Telegramшон мепартоянд. Вайо ба ҳамин хотир шумо муроҷиат мекунед, дар Telegram канали вайо обуна мешен ва ҳамун рақаме ки шумо додагиян ҳамун рақама интизор мешен ё ки мековен ҳамун Telegram. Юсуфҷон нависад: салом алейкум акаи Сорбон, роҳҳо 11 кушода мешаванд насиб? Ҷавоб диҳед шери нар. Антон Андреев ҳам дар ҳамин мавзӯъ нависад: салом бародар, кай ба кушода мешавад границаҳо? Ягон маълумот дошта бошӣ гап занед. Ана ҳамин шахсиятҳое ки дар бораи границаву парвозҳо савол додагиянд беҳад бисёранд. Яку якбора ҳамаи ҳамин саволҳоро дар охири барнома ҷавоб метиҳем ва барномаро ҷамъбаст мекунем. Ҳозир саволҳои дигара хондан мегирем. Далерҷони Фархорӣ нависад: 2 рӯз пеш дандон кандам, нав номерои шуморо дидам. Тавсиятон метавон бародар ба анаму рақамҳое ки дар рекламаи дандон ҳастанд муроҷиат кунед. У бародаро тоҷиканд, дар Москваанд, кори хуб доранд. Хуршед Чоев нависад: салом алейкум, кадоме мерава Тоҷикистон роҳи сафед? Зинда бошӣ якай юристи ҷай. NL нависад: салом алейкум ака, ман як савол дорам. Ман моҳи январ экадем отпуск гирифтам. И бародар академически дар назар доштад. Академически отпуск гирифтам. Боз аз моҳи январ дарси ман сар мешавад. Агар ба Тоҷикистон оям маро хизмат мебаранд ё ин ки не? Ман справкаи ва инкомат доштам, лекин ӯро гум кардам. Ҷавоб теакара. Ман дар ҳолате ки академически кардагӣ ва баъди бозгаштат бояд таҳсили хита баъди ҳамун буд шидани отпускат идома будӣ ва дар ҳолати таҳсил кардан ба хизмати ҳарбӣ бурда намешавад. Як чандин нафари дигар дар инҷа дар мавзӯи студентҳо қайд кардагиянд ки оё студентҳо ба Федератсияи Россия рафта метавонанд? Студентҳое ки дар Россия таҳсил мекунанд албатта рафта метавонанд, лекин мутаассифона ҳоло аз ҷониби Федератсияи Россия ё аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ягон қарор биромадагӣ нест дар бораи бурда расонидани студентҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия таҳсилкунандаҳош. Лекин мераванд ва ё ҳатман бояд бираванд дарсҳои худшона бихонанд. Шарифҷон нависад: ассалому алейкум бародари ислом, як хоҳиш дорам, ай куҷо билет харидан мумкин аст? Ман документ дорам, фақат вид на жительство дорам, Москваро ҳаким. Ай посольство мерем муроҷиат мекунӣ, номнавис мекунӣ бародар. Бобоҷон нависад: салом бародар, характери намунавӣ дорӣ, барои насли наврас зинда бошӣ дӯсти азиз. ҳазор раҳмати худо бародари азиз. ва дар инҷа чӣ хеле ки қайд кардем, бисёри саволҳо дар бораи рейсҳо, парвозҳо ва дигар чизҳоанд ва бисёр шумо нависагиянд ки ту гуфтӣ рӯзи 11 раҳо кушода мешаванд ё ки рӯзи 1 гуфтӣ раҳо кушода мешаванд. Ман ягон бор нагуфтам ки ҳамин числода раҳо кушода мешаванд. Ман ҳар боре ки видео кардагием, рейсҳои чартериро гап задагием ё ки аз ягон шаҳри дигар рейс шидагиям, числои ҳамуро гуфтагием. Ва дар мавриде ки граница ва ширкати ҳавопаймоҳо аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ман ягон бор нагуфтам ки ана ҳамин рӯз доимӣ кушода мешавад. Ва ҳар кадомет ки савол додагием ман гуфтагием ки намедонам, чунки ира на ман медонам, на шумо медонед, на дигар нафаро. Танҳо давлатҳои чиза бояд решат кунанд. Ва як чизи дигара боз хотиррасонтон мекунам ки бародарои азиз, бисёриёт мегӯянд ки мисол шумо дуруға рост ҳар гап гуфтан мегирен, бояд рӯзи 11 ҳуй шава ва ё ки мегӯянд ки дар ахбор гуфтан рӯзи 11 ҳуй мешава ё ки дар ягон ҷои дигар. бародаро ҳамин чиза на ахбор тасдиқ карда Россия, на дигар ҷо, ҳеҷ ҷо ҳамин чиза тасдиқ кардагӣ нест ки рӯзи 11 кушода мешава. Танҳо дар ҳамун сайти ТАСС-и Федератсияи Россия қайд кардагиянд ки
федератсияи Россия бояд аз рӯзи 11 ба бисёре аз мамлакатҳои хориҷа парвозҳои худша оғоз кунад ва дар иҷа ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба Россия пешниҳод кардагие ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон низ парвозҳои худша оғоз кунад, вале дар ягон ахбори Тоҷикистон ё дар ягон новости Россия ё ки дар ягон сайти социални нами ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтагӣ нестанд ки аниқ рӯзи 11 кушода мешавад ва нафарое ки даъво дорен барои ма ки ту гуфти фалон рӯзуӣ мешавад ё ки рӯзуӣ мешавад ку як тадмада мисол биёр, як тадмада нишон бите ку дар куҷо нависагие рӯзи 11 границаи Тоҷикистон Россия кушода мешавад. Ҳамин чиз амада нишон битем агар ки ӯ қадар даъво дорен ё ки ӯ қадар шумо аз мо бисёртар бохабар ҳастед аз ҳамин новостиҳо. Ба ҳамин хотир бародарони азиз ғамгин набошед, иншааллоҳ худованд хост ҳамин чиз беморӣ сабаб шид, раҳҳо маҳкам шидан, боз ба хости худованд роҳҳорам кушода мешавад, ҳавопаймоҳорам кушода мешавад. баъзед аз ин қадар дашном, аз ин қадар лақлақи зиёдита бирен дар ҳамун федератсияи Россия қарор доштаантон кору фаъолият кунед. ҳар вақте ки раҳо кушода шидан ба сари баланд ба назди падару модаратон, ба назди зану фарзандтон бармегардед. бахшиши зиёд ки гапа дарози бад кардем, лекин ин гапҳоро бояд ман мегуфтам ба хотире ки бисёри бад саволҳо менависанд, лекин бо ҳамин қадаре ки мо мефаҳмонем, бо барзами фаҳмондагиҳомон намефаҳманд. мардуми бефаҳм бисёре медроянд, мо дигар чӣ гап мезанем ва ё дигар чӣ мефаҳманд. ба ҳамин хотир ӯ касое ки намефаҳманд дига мо ҳичшон гуфтан наметонем, чунки ва ё фаҳмиш надоштанд. ҳазор раҳмати худо ҳар касе ки моро тамошо мекунад ва видеоҳои нави моро интизор бошед. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. хабарҳои нави моро интизор бошед.